мавсими мусобиқоти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе ба анҷом расид. Мунтахабҳои футболи ҷавонони Тоҷикистон ва Эрон барои ба даст овардани зинаи аввал байни ҳам рақобат намуданд. Дидори футболбозони 19-солаи ин ду кишвар нисбат ба 9 бозӣ анҷом ёфта ҷолибу ибратбахш сурат гирифт. аз 9 то 15 август пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе мизбони баргузории боз як чорабинии сатҳи баланд гардид. мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ миёни мунтахабҳои зери 19 сола баргузор гардид, ки аз ибтидо якачинҳои 19 солаи кишварҳои Тоҷикистон ва Эрон муддаии асосӣ барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар ин мусобиқа маҳсуб мешуданд. бозии даври охир низ миёни футболбозони ҷавони ин ду кишвар тақдири нишонҳои тиллои мусобиқоти мазкурро ҳаллу фасл намуд. дар ин дидор мунтахаби Тоҷикистон баъд аз як ҳуҷуми барқосо ба задани гол даст ёфт. ҳамнавар Рустам Соиров тӯбро вориди тури дарвозаи тими миллии 19-солаи Эрон сохт. ин аввалин голи сардодаи футболбозони ҷавони эронӣ дар мусобиқоти мазкур ба ҳисоб мерафт. дар дақиқаҳои изофанамудаи охири рақобат капитани якачини 19-солаи кишвари мо Манучер Сафаров маротибаи дуюм корти зард гирифту майдонбадар гардид. дар қисмати дуюми дидор бошад, футболбозони ҷавони тоҷик пурра 10 нафара бозӣ карданд. аммо 10 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии бозӣ Маҳдӣ Ҳошимнажод Раҳимободӣ аз имконияти ба миёномадаи голзанӣ истифода карда голи ҷавобиро ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр рақобат бо натиҷаи мусовии 1-1 хатм гардид. натиҷаи мусовӣ кофӣ буд то дар ҷадвали умумии мусобиқот тими миллии 19-солаи Эрон бо касби 10 имтиёз садрнишин боқӣ монад. ҳамин тавр мунтахаби 19-солаи Ӯзбекистон барандаи нишони биринҷӣ, Тоҷикистон бошад мақоми дуюм ва нишони нуқраро ба даст оварданд. футболбозони 19-солаи Эрон бошад ба гирифтани медали тилло ва ҷоми мусобиқоти мазкур мушарраф гардиданд. намояндагони Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ва Федератсияи футболи Тоҷикистон дар вазъияти тантанавӣ ба дастаҳои ғолиб ва беҳтарин футболбозони мусобиқа медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравиро дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуданд. соли 2015 дар қисмати ҷанубии Теҳрон ба фаъолият оғоз кард ва бубинед маҳсули он аллакай дар чунин мусобиқаҳо дида мешавад. хуб ҷоми мусобиқоти Ассотсиатсияи футболи